ассалому алайкум дӯстони азиз. ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 6та хонаи фурӯшӣ мегардад аз шаҳри душанбе ва дигар минтақаҳо. Инчунин дар имрӯза навормон аз шаҳри бухтар, ноҳияи ёвон ва ноҳияи рӯдакӣ низ хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд. дӯстони азиз, барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё Telegram муроҷиат кунед. бисёр бад гап мезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта пешкаши шумо мекунем. якум сар мекунем аз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. дар 64 микрорайон ҷойгир аст. рӯ ба рӯи бозори Корвон мебошад. домои панелни 5 ошшонага. хона дар 5 ошшонаш ҷойгир аст. 3 хонага мебошад бо масоҳати дӯстони азиз 66 метри квадратӣ. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. якчанда мактаб аст, чандта садик аст, бо барқ ва оби доимӣ ҳам таъмин мебошад. хулос ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикияш қарор дорад. нархи хона бошад дӯстони азиз 830 000 сомонӣ. боз муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар маркази ноҳияи рӯдакӣ. бари мактаби рақами 3 ҷойгир мебошад. аз тарафи поён бозори Давлати Зафар, аз тарафи боло бошад бозори Сафина. хона дар доми 6 ошшонагаи навастройка қарор дорад. дар 6 ошшонаш ҷойгир аст. хона аз 4 ҳуҷра иборат асту масоҳати хона 70 метри квадратӣ мебошад. нархаш 450 000 сомонӣ. боз арзон мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. дӯстони азиз, 4 хонага 70 метри квадратӣ дар 6 ошшонаи бинои навастройка дар ноҳияи рӯдакӣ назди мактаби рақами 3 450 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ шаҳраки Сомониён. ду хонага мебошад бо масоҳати 59 метри квадратӣ дар 5 ошшонаи бинои навастройка. худи бино аз 7 ошшона иборат аст. хона теғпаспорт дорад, бо таъмири нав таъмин аст ва дар назди хона мактаб, масҷид, коллеҷ, садик, бозор ва ғайраҳо мебошад. дом лифт дорад. хона дар лаби роҳ мебошад. хона бо баъзе ашёҳо меистад. термикс, кухни, гарнитур, пардаҳои хона, қолини зал, диван меистад. хона вайфай дорад. барқ ва об проблема надорад, менависад соҳиби хона. нархаш бошад 450 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи ёвон. доми 93 мебошад. кӯчаи Абдураҳмони Ҷомӣ. доми 5 ошшонагаи Советӣ. дӯстони азиз, хона дар 3 ошшонаш ҷойгир аст. 3 хонага мебошад бо масоҳати 64 метри квадратӣ. соҳиби хона менависад ки бо таъмири замонавӣ таъмин аст. об, барқ ва ҳуҷҷатош 100% мебошад. мактаби рақами 45, боғчаи 13-14. дар наздикии хона боз магазинову беморхонаи марказӣ қарор дорад. нархи хона бошад 500 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. соҳиби хона хоҳиш мекунанд ки фақат харидорҳои аниқ занг зананд. дӯстони азиз, барои ҳамин марҳамат. 3 хонага 64 квадрат, 3 ошшона дар ноҳияи ёвон 500 000 сомонӣ. занг занед аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар ва барои савдо кардан пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. номи пештараш Қурғонтепа дар 14 микрорайони шаҳри Бохтар ҷойгир аст. рӯ ба рӯи Гостандарт, лаби роҳ. ду хонага бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар 7 ошшонаи бинои навастройка. худи бино аз 10 ошшона иборат мебошад. дӯстони азиз, мактаб, боғчаи кӯдакона ва масҷид дар наздикии хона қарор дорад. хулос ҳама чизҳои даркорӣ дар назди дом қарор аст. бо ҳама чизу чораш фурӯхта мешавад. дом 90% жалакаи буд шудагӣ аст. ба наздикӣ иҷозати зиндагӣ мешавад. лифт часпондагӣ кор мекунад. ҳуҷҷатҳо шартнома дар номи худмай, менависад соҳиби хона. нархаш 396 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран.
ватсап доранд аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Марҳамат. ва охирон хонаи фурӯшии имрӯза навормон аз шаҳри Душанбе. аз шаҳри Душанбе сар кардем навормона, ба шаҳри Душанбе навормона тамом мекунем. ҳавлии фурӯшӣ аст дӯстони азиз, дар Гипразем ҷойгир мебошад. маҳаллаи Пахтакор 3 дар хона дорад, падвал дорад, кухниш, ҳаммом дар дарун, ҳоҷатхона дар берун. летни кухнӣ дорад дӯстони азиз. дар ҳавлӣ менависад соҳиби хона. бинои 2 ошӯнага дар ноҳияи Фирдавсӣ дохил аст. ҳуҷҷатҳояш 100% мебошад. заминаш 1.5 сотих аст. нархаш 590 000 сомонӣ. боз муомила дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. 1.5 сотих замин, 3 дар хона, бинои 2 ошӯнага дар Гипразем, шаҳри Душанбе, 590 000 сомонӣ бо муомила дорад ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақами 007 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.